дар асоси нақша чорабиниҳои бахши Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар ноҳияи Шаҳри Нав дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15 рӯзи мудофиаи гражданӣ намунавӣ гузаронида шуд. Зимни баргузории ҷамъомади пагоҳирӯзӣ ва дарсҳои намунавӣ доир ба намудҳои ҳолатҳои фавқулода ва роҳу усулҳои мудофиаи гражданӣ бо хонандагон дар мавзӯъҳои пешгирии ҳолатҳои фавқулода, усулҳои муҳофизати хонандагон аз оқибатҳои ҳолатҳои фавқулода, ёрии аввалияи тиббӣ ва амали хонандагон ҳангоми рух додани заминларза ва сӯхтор дарсҳои кушод гузаронида, дар рафти он аз ҷониби омӯзгорон ба хонандагон маълумотҳои муфид дода шуд. Баъдан хонандагон дониши гирифтаашонро дар амал иҷро намуда, рафтору амали онҳо ҳангоми рух додани ҳолатҳои фавқулода ва бартараф намудани оқибатҳои он мавриди санҷиш қарор гирифт. Бошандагони муассисаи таълимӣ дар вақти муайяншуда аз дохили бино ба ҷои бехавф таҳвил дода шуда, нерӯҳои ғайриҳарбии муассиса ҳамаи вазифаҳои дар наздашон гузошташударо оид ба хабардорсозӣ, гузарондани корҳои иктишофӣ, наҷот додани хонандагону омӯзгорон, расонидани ёрии аввалияи тиббӣ ва хомӯш намудани сӯхтор иҷро карданд. Чунин чорабиниҳо ҷиҳати баланд бардоштани сатҳи маълумотнокии хонандагону омӯзгорон доир ба пешгирӣ ва рафъи оқибатҳои ҳолатҳои фавқулода дар дигар муассисаҳои таълимии ноҳия низ гузаронида мешаванд, ки он метавонад ба омодабошии доимии хонандагону омӯзгорон ва дигар кормандони муассисаҳои таълимӣ мусоидат намояд. дар Фарҷом як қатор фаъолон бо сипосномаҳои бахши Кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар ноҳияи Шаҳри Нав сарфароз гардонида шуданд.